ошкори ҷиноятҳои гаравгонгирӣ ва тамаҷҷӯӣ. одамои дилафрӯз ҳама бачаҳои тоҷик буданд. дар таги доми ман меистоданд. Таги хона маро бардошта бурда ба гаравгон гирифтан. Баъд маҷбур кардан ки афтаи ман ё ки манами тарпули мӯрӣ ё ин ки мекушемам. Баъд ман гуфтам мо ҳечи надорем дигар. Модарам як хона буд фурӯхт. Ин хона ма гирифтем. Ман дилафрӯз гуфт апад як хона дорад ку. Ман ҳамон хонаро нидорам ёдами ман мекунем. Ман одам нароӣ мекунем ки ҳама одамои хадмат. шаҳри садамаи автобуси мусофиркашон дар кӯчаи Рӯдакӣ. устои таъмиргари хона масъулияи сохтмонии соҳибмулконро ба яғмо бурд. ба тарабхонаи мафтуна рафтам ба нияти безди чӣ кардам безди кардам ки дастгирим кардам. гумонбар аз муассисаи таълимӣ дастгоҳҳои техникиро тасарруф намуд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.